проблема мо ҳамое ки кибри мо иҷозат наметия мо ба худмон савол битем. Кибри мо иҷозат намета ки мо хаттогии худмонак ба кала бигирем. Ранги ман шумо да гуфтам ку калонтарин сабабе ки шумо муваффақ нестен чия? Муҳитае. Оказывается, калонтарин сабабе ки одами миллионер, миллиардер шида наметона медонед чия? Кибр. Ту вақте ки миллионер меши, ту фикр мекунӣ ки ту ҳамаи чия мефаҳмӣ уже. Но барои миллиардер шидан ту бояд миллион чизи нав бифаҳмӣ. Вақте ки ту занта мезанӣ, ту фикр мекунӣ ки ту ҳамаи чия уже мефаҳмӣ. Просто задан дар кораш. Ду бор мезанӣ, тамом. Ту хеле фикр дор. Ёки ҳақорат кардан дар кора. И ту чӣ фикр мекунӣ? Магарени. А муҳити мара мастай одаме ки бо тариф мекунад. Задам женкама. А ту метони гуфта ки просто уе ки ту буса намекунӣ да вақти рафтан да ин эҷаш. Ами бадтарин ҷазо шава барои ла. Чем уе ки одам ба ара занша бибра. Метони хеле када. Наметони. Айрам илма, ира ёд гирифтан, ира хондан дар кора. А метона одам и хеле зиндагӣ куна вақте ки бига ки ман уже ҳамаи чира худ медонам. Вай уже ҳамаи чи медонам. Просто задан дар кора, тамом. И да бизнес ҳама михела, да команда ҳама михела. Ту фикр мекунӣ ки аминора то назани намешава. То сиёсат накунӣ намешава.